ва сабабе ки и авария ки ма кардам ма худам сабабша медонам чи сабабаш ие ки ма кори ҳаром оғоз кардам عمر ما میرود و نام نکو میماند ما уже мурдагим ҳаққи зиндагӣ ма именно ма худам фикр мекунам ма ку дигар да кор надорам ма уже мурдагим не ки барои чӣ гуфт бар падари бесоҳибон алад гуфт чӣ ба тара мурда бировардам худо гуфт падару модару фарзанди худаш гӯбон бира ба номи Аллоҳ мегапа гуфта аз сарам лабавой да вақти заданда шиша медурӯям шишаро мегирам нофаҳмида ба қаҳр мегирам и қайша да дуни сарам мемонад ара ҳол чам зада ки бачам соҷи гуфт гиря кард моча чӣ ба гиря дорӣ гуфт бачам тара мурда бировардан ростай гап сорбонӣ мо аммо одам коме ҳастай беақлай ки мара мурда бировардай фикри очаи мара бояд бикунам фикри салом алайкум ба тамоми мардами тоҷик як маталае ки мегӯям бечоравор гирия макин пеши зиндагӣ ки ин аспи ҷаҳл там ба заифон намедиҳад заноне ки хонашинен ва ягон ҷо ҷои кор надорен ва дастнигарен ҳаракат кунен ки ай и чиз бироен ва мози ай ҳама роҳи хуб осон шуд дар шумо нишон метам номери ватсапа дидӣ фарқш нест инамҷа бинавис ай 14 сола то 100 сола фарқ надорад дар Россияи дар Тоҷикистони метавони онлайнӣ кор кунӣ ва нони хита биёбӣ нони хита соҳиб шай барои ҳамин қадар ҳамин номери ватсап дар муроҷиат ки кори онлайнӣ беҳтарин кор осон ва маоши хубам дорад. дӯстони азиз салом алайкум боварӣ дорам ки ҳамагӣ сиҳат саломатед. барномаи мо чеҳраи инстаграм дорад ва меҳмони барномаи мо яке аз беҳтарин чеҳраҳои инстаграм ки ҳамеша наворҳояш дар топ ҳастанд Сорбон, яъне бо лақаби Сорбонтаж имрӯз дар интернет маъмулу машҳур аст. Сорбон, аввалан хуш омадед ба барномаи мо. хуш бошед. Дар мавриди он ки шуморо ба барнома даъват кардем, саволҳо хеле ҳам зиёд ҳастанд. Агар боиси малоли хотири шумо нашавад, метавонем саволҳои худро пешкаш додем. Марҳамат. Сорбон, дар шабакаи интернет хубтараш, аниқтараш дар TikTok наворе паҳн шуд ки гӯё шумо дар садама ҷони худро бохтед. Вале мебинем сиҳат саломатед бисёр хурсанд шудем. Вале то имрӯз мардум гумон мекарданд ки дар садама ба шумо ҳодисаи нохуш рух дод ва шумо дасту пои худ ҳатто сари худро дар ин садама чӣ мегӯям захмин кардед ва мебинам дасту пойҳоятон сиҳат саломатанд, саратон низ сиҳат саломат аст. ҳамин умуман дар бораи садамае ки рух дод ва ҳамагӣ шуморо мурда гумон карданд чизе мегуфтед? рости гап аввалин дараҷа ассалому алайкум ба мухлисои худам ба бародарои худам ба одамое ки маро қадр мекунанд ва дастгирӣ мекунанд саломи худам мерасонам ва миннатдорам ҳаматон бори дастгириятон. Садама рости гап дар раҳ рафта иста будам бега ба соатҳои 6 буд примерно. Раҳ дар рафта будам ки мошин якм паласа рафта будам против мебироянд хеле мезана инсони хуб ба кала гирифт пассажире ки хафа омада буд челес мешкана сотрясени мозг мегира маиб мешава ура табобат кард дар сари ман рости гап амин раҳ дар рафта будам як тахшид мебинем ки уже дар берунам сари ман дори 12 кук 13 кук сари ман духтам. Боед Сорбон шурӯъ мекунем. Садама чӣ хел рух дод, дар куҷо рух дод ва соати чанд буд ва чӣ хел худро дар балниса тасаввур кардед? Шумо аз ҳуш рафта будед? Не, тақрибан соати 6 бега буд. Ман пассажир доштам дар мошинам, 3 пассажир доштам. Раҳ дар рафта иста будам оста ки против мебироянд мезананд як ами тақа мефаҳмам бардиёр лабаки раъдан мешава. Я вақт мерим дам доштагим хунро машута истаи дар сарам лабавой да вақти заданда шиша медурӯям шишаро мегирам нофаҳмида ба қаҳр мегирам и қайша дар дуни сарам мемонад баъд скори меям мошинаро мегирам скори мея сарма мебанда то балнисара мерам ки мега хун бисёр рехтагия мега ту бояд балниса да хоб кунӣ майли гуфтам бе наркоз ба шприц хати укол кардан сардаво баъд чира гирифтам шишаи мондагира гирифтан ҳами лабак дар мега камтар дига дер мекардем рӯжитиу дурун дар дуни сарда то медумад чӣ хеле сӯзан ришта дар сари одам то мехтам ва гирифтанда чи сара 13 кук духтам сари ман тозира духтагия кукоша нав кандам 13 кук сар мухтагия баъд як чи гуфтанем ба ҳама одаме ки мара мурда бировард як чиз фикр кӣ тирам падар дорӣ тирам модар дорӣ тирам акау дудар апау хоҳар дорӣ дар ҳолате ки мисол вақте ки амҷа модари ман занг мезад ё ки ман намебардоштам ё ки телефони ман бари ман дур мебуд мумкин дили модари ман мезад амн ҳолат ай дунё мегзашт
я бор хатам фикр ки баъд як одам дигара мурда бирор ин мурда бировардан да фикр мекунам дар яхи мардум мехмон ин бозуча шидагӣ любой одам аз пеши хатам маъқулан мурда набиронен одам оила дора оилаи ум мумкин дилиш бизана бимбира чихе як одам дида будам яко медонем ам зинда ама одам мегирем мурда мебирорен илтимос ами кора накунем ва сабаби ки и авария ки ма кардам ман худам сабабша медонам чи сабабаш ие ки ман кори ҳаром оғоз кардам яъне чи яъне конкурс сар додам и чиза бояд ман намекардам суми ҳароме ки мехӯрӣ як рӯз на як рӯз а як ҷои баданат мезанам мебуроям бахшиш айҳамад ки 100 бахшиш ки ма ҳам дар пеши худованд бахшиш мепурсам ҳам дар пеши ҳар як тайти ки ман ҳамин кори ҳароман бояд намекардам не ки кардам конкурс ҳаромай суми ҳароме ки мехӯрӣ як рӯз на як рӯз ай ҳама ҷот мезанам мебуроя уже мара зарарш расон ба чӣ рӯзо мара расон авария кардам пеши аварияам касал шидам ба худо қасам ҳамин конкурс мара сумам мондаг нест ҳамин чи хеле бад гузарондамаш брафтум суми ҳамин ҳароми ҳамин чиз мада насиб накунам хулоса як чизом мегӯм ҳеҷ вақт зиндагие ки шурӯъ мекунен ё ки зиндагие ки дорен илтимос ба суми ҳаром зиндагӣ накунем ва и авария кардам ма зиқам нестам ҳеҷ нестам барое ки сабабаш кори ҳароми хидмат не ки ҳамон қадаре ки худованд раҳми маро хӯрда виноват ман набудам виноват ӯ кас буд не ки ба кала гирифт ҳамин қашта хирсандам ки худованд то и дараҷара маро дӯст медоштая виноват ман набудам ҳамин қашта шикри худованд мошин дар чӣ ҳол аст танам мошин мада дар кор нест танам будам нисията ин аввалин дараҷа та нисият ёб солмо вақте одам зинда асту вақте хабари марги худро дар интернет мебинад ё мешунавад чӣ эҳсосот фаро мегирад эҳсосот як чизайда ҳамин зиндагӣ ки мо худмон зиндагӣ дорем якамш ки мурдан даҳама мо қарзай мо уже мурдагим ҳаққи зиндагӣ ма имена ма худман фикр мекунам ма ку дигар дар кор надорам ма уже мурдагим не ки барои чӣ ба хотири падару модарам зиндагӣ дорам барои ҳамин қадар ма зиқ даъмо шидем ки падару модари мара мабодо ягон чӣ нашава ки гуфта бачаам мурдай яке дилш мезана хайво калонсова нохи барои ҳамин қадар амура дидим реска мара ҳол чам зада ки бачаам сози гуфт гирия кард мо ча чӣ ба гирия дорӣ гуфт бачаам тара мурда бировардан ростай гап сорбонӣ мо гуфт дурӯғ мегӯ биём як бор тура бинам гуфт майло чози ҳамин қапас гуфтам як соат пас меом гуфт як соат пас намеои дар куҷои ҷо табу ма ба пеш намеом қатъиятам гирия карда то пеши маро омадагиам аммо одам коме ҳастай беақлай ки мара мурда бировардай фикри очаи мара бояд бикунам фикри ака додари мара бояд бикунам то мара надидам ба худ наомадагианам гу шояд шумо ҳам нафаре ки овозаро навишту бурвар пайдо кардед ё ки на не пайдо накардам ҳаволаш ба худо каси чеҳраҳои шинохта бисёр гапу калочаҳо мекунанд бисёр овозаҳо мебароранд лекин аз ҳад гузарондан ҳам аз рӯи одоб набуд ба худо сорвон ҳозир чӣ ҳол доред саломатӣ чӣ хел аст саломатим шукри аллоҳ хела хубай хела хубтар шидам на ки то ҳозира баъди ҳамон авария фикр мекунам ки сарам камтар дард мекунам по-любому ака пишти сар ба гардан камкам раг мекашава иншоаллоҳ тавбатш мекунем хуб мешава ба хайр мешава илтимос як читон мегӯм шахсоне ки аз граница гузашта мехоҳанд марҳамат ба ширкати баха муроҷиат кунед ширкати бабоварӣ ширкати баха бародаро ва хоҳароне ки аз мӯи зиёдатӣ азият мекашед пас ин мушкилӣ ҳал аст дар дасти ман равғани шуруғ яъне мӯрча ва спрей депилятсия аст ки метавонад мӯрҳои нолозими шуморо бартараф кунад ин чӣ хубӣ дорад спрей депилятсия барои нобуд кардани мӯйҳои нолозим бе истифода бурдани ягон теғ ва равғани мӯрча бошад барои ҳамешагии решаи мӯйҳои нолозимро қоқ мекунад агар мехоҳед шумо заказ кунед дар ватсаби мо нависед бародарое ки ватсаби моро надоранд метавонед дар комментария дар омода худи ҳозир ватсап нависед мо номерҳои ватсапро равон мекунем ҳамин зиндагие ки дорен зиндагии худтонро бикунед бомбармтон агар гапам сахтонам раса бахша неким зиндагии худтонро бикунед дар зиндагии як кас дигар кор нагирен ҳамин видеои марам ки тамошо мекунед кадомеда мефора тамошо кунед намефоратон листат ки бигзаронаш на гуфти гапо гапи қабе бинавис на гуфти гапо ягон гуфти гапо одама мурда бирорна дар ягон ҷо то даже ман аҳамият додагием ки мара бисёр ами дар ҳақиқатан гапи хеле рост яке рустамҷон ами одами машҳура бисёр гап мекунанд як хелдам ягон духтар ака қатои сурат бигирам ҳо мегум сурат бигир
дабар места сурат мегира дар ҳама ҷо хичалон мекунад ки мега ма қатъи зиндаги кардагим иш шуймаи мара ҷо омадудаг ёки дӯст доштаи мо ёки дӯст доштаи ма илтимос ҳамин коротон дар кор нест накунед ин кор хуб нест ба худо ёки ма дарак надорам мара парени кимаки мебуроран гӯё мара қатъи кимаки қапидан ёки ихелӣ кардан ӯ арӯси ма буд ман қатъи ӯ гап мезадам ай тарине ки ӯ мара ака илтимос инстаграм да як бор мара ҷавоб та як гап дорам як бор ҷавобш меди худо зада кард да ҳама ҷо мегаи парени ма буд. Сорбон ман аҳамият додам шумо дар ҳаёт бисёр як шахси асабиед чӣ шуморо асабӣ мекунад? ма акаи рустам боварам мекунӣ ки инами қадар шидам та ҳозир ягон бор ширинӣ хӯрдагӣ нестам. ҳама чизе ки шу мебинем инам шириние ҳамин одамизод вақте ки дар зиндагӣ ширин мебинад ширинӣ хӯрдан метавонам аммо наметавонам ин чиза ма ҳама чизе ки дӯст медорам агар бихоҳӣ қасамам мехӯрам и қасам хӯрдана ки ҷои гуфти гапҳо дурӯғ тароз карданам нестае яки ба худо қасам ҳама чизе ки дӯст медорам тезӣ тумчӣ шӯрӣ талхӣ ман ширинӣ то ҳозира нахӯрдам ва дӯстам намедорам хӯрдарам наметавонам. Ташаккур. Сорбон замоне ки дар интернет пайдо шудед пеш аз шумо Ҳоҷи Зезе гӯё ки ҳамон дунёи интернетро тасхир карда буд ва бо панду насиҳатуаш ҳамагӣ дӯсташ медоштанд. Як бора омадани Сорбон шумо гарчанд оро дур накардеду ки омадани шумо яъне ки анамон тарзу гуфтори шумо пандҳои шумо интернетро забт кард ва онҳо як тараф монда. Шумо худ қоил мешавед ки дар ҳақиқат дар панду насиҳат дар ҳамин соҳаи блогерӣ хеле ҳам дастболо ҳастед. Не яке иҷа як чизе яке Рустамҷон ман ягон каса пас аз нанирам нестам ва ягон каса ягон гапи зиёдтирам гуфта нестам. Худованд ҳар як одама чен дил нияти худаш метавонад рӯзӣ хей мумкин дил нияти ма хуб буд ки худованд маро дод не ки баъдан вақте ки ма ҳами мисол конкурса як кори ноҷора ки сар додам ма худам фаҳмидам ки худованд мара як мегӯям ки худованд ба даст намезанад ки як хеле мезанад ки худ ай кори карда пушаймон мешавӣ безеби бачата хӯрдам ва ман тавсия метавонам ки илтимос мегирен намегирен билед и кори худонай не ки амон чизе ки шумо мебарен ноне ки мехӯрен амон чиз аммо заралш дар ами кӯдаки говарагии хонатон мабодо агар амон як лаваки нон бихӯра заралш дар амуро мераса иш кори худона ки мефаҳмидагиш ба фикр яъне гуфтан мехоҳед ки нони ҳалол баракати худро дорад. Сорбон мақсади ман ин буд ки Ҳоҷи Зезе ном дошт муваффақ аст вале тиҷоратро пеша кард ва аз интернет худро як канор гирифт. Шумо гуфта метавонед ки мисли ӯ мухлисони худро ноумед накарда канор намеравед дур намешавед ва дар интернет мемонед? Ягон кас ягон чиза ваъда дода наметавонам не ки ҳаракат мекунам ки видеои хуб родам. Сиҳат саломат аз беморхона баромадед. Шукри худо дар ин рӯзҳои душвору сахтӣ бисёр касонро шинохтед. Хато намекунам. Бисёр. Киҳо дар бари шумо буданд дар ин вақт? Дар бари ман шояд бисёриҳо хабар наёфтанд. Не як чизае да мисол моро ҳамин сар мондар бигирам мумкин нест Тоҷикистон бифаҳмам ки сари Сорбон дар гирифт. Аҷоиб. Ҳамин хелае. Бале. Не ки бисёриша ба худ нафаҳмидам. Мисол и ҳамаш бисёриш гапи ҳавоӣ буда ки бачаи оча фарзанди падар ҷураҷон ма бе ту мебарам тра як чиша омада бартан ту ихел ту ҷигарӣ ту фарзанди падарӣ ту бародарӣ бародарам дар хонамон падару модарам ҷураи наздикам ки да ҳамаи пасти дар бармай будан. Мисол як дусе одаме буд ки дар барам буд Қарбонпуро Ҳакимзода Муҳаммад акая Ҷалолзода Мусо буд як 4-5 бародаре ки конкретно омадан барам дар истодана гуфти гапҳо як дастгирихшон расондан миннатдорихно ба мо мерасонам. Сорбонҷон мо муваффақияти шуморо мехоҳем ва нав ба нав анамон
тазодҳо мегӯянд, яъне ки наворҳои нави шуморо дида хурсанд мешавем. нақшаҳои ҷадид пас аз оне ки мақсад фаҳмиде дӯст ки асту душман ки асту дар баратон киҳо мондан, шояд ягон чи идея пайдо шудагист. бисёр ба рӯзҳои наздик гарани бисёр гарчанд ном ба ном ҳам набошад, не ки ба ҳамун информатсияи мо одам рафта мерасад. 100%. Ака ман ҳамин гапое мезанам ки номша намегирам, не ки ҳамун одам хаҷи гӯш мекунам мефаҳмам барои ки яки мароити мебурам. бале мефаҳмам. ман Сорбонҷон, падару модар, фарзандони падар бисёр дидам ки аз ҳамун ҳолати шумо ғамгин гаштанд, хусусан бародаратон Дазл бисёр аз сухане навишт ки кас ҳамонро хонад оби дидааш беис мерезад. шумо фарзандони падари худро зиёд дӯст медоред, онҳо низ шуморо дӯст медоранд. дар ин рӯзҳои душвор Дазл дар бари шумо набуд? Дазл як чизае дар раҳи дур буд. рӯзе ки ман ҳамин садамаро дучор шудам, амрӯз бечора то саҳара мара қариб ҳеҷ чиза назада боша, як 30-40 бор ҷон задаги ховкадаги нестай. ҳам ӯ ҳам наво ака дигарем ки баъдсай иншоалло чемпион мешава. Қурбонҷон ӯ дигараш хай фарзанди падаре, ай пӯстаи нохун ҷудо карда метавонӣ? Не, намешава ҷудо карда. ҷудорам кани дард мекунад. фарзанди падар ҳам вақта бари одам. ман бовар дорам ки агар ки ман ба шумо як савол киям дар бораи фарзанди падар, дар бораи умуман бародари ҳақиқӣ метавонед ки ягон панди худ аз дили худ гап занед? фарзанди падар ҳам ҷон ҳам ҷигари. фарзанди падар ҳам гили ва ҳам тари. аз пишти ҳаёт бо ман ҷудоӣ ту накун. фарзанди падар ҷигарома пора накун. охи мо ҳам хуна ҳам ҷигарем. биё якҷо бошему ҳамаи ғамҳоро бигзарем. мегӯм фарзанди падар ту киҷову ман киҷоям. чанд сол шудай аз бараки ту ман ҷудоям. тақдири номард бурд даври кӯдакӣ дар ховалинг. фарзанди падар биё ин сорбонак додараке шава бароят. офарин, аҳсан мегӯем Сорбонҷон. ва духтаре навишт ки Сорбонро оҳи ман гирифт ки ба ин ҳол гирифтор шуд. ҷавон дигар навишт ки ӯро хуб мешавад. ҳамин хел гапҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат метавонад ки одами касалро якбора кушад. буданд ҳолатҳое ки шумо дар бистар дар ҳолати вазнин бошеду ҳамин хел гапҳоро нафари дигар навишта шуморо ҳамроҳ анҷомда бошад? не яке паси почо ғайбатай. фикр мекунӣ ин рӯзо шуморо қафно гап мезананд. ман фахр мекунам ки ба хидма одаме ҳастам ки қафо ман гап мезанам мардам. бисёриҳо хафа мешаванд, меранҷанд. қафои як одаме ки ҳеҷ кана мешносаш гап намезанам. чиба ай қафои гуфти япо уш гап намезанам, иш гап намезанам. имена ай қафои одаме гап мезананд ки вақтша як чи ҳаст. баъд як чи мегум. ман мардами тоҷик да як гап дорам. ай ҳама мардами дилсӯз дар рӯи дунё ман фикр мекунам ин тоҷикай. бале тоҷикон. ай ҳама мардами бараҳмтарин дар рӯи дунё ин тоҷикай. ай ҳама мардами меҳмондӯстдору меҳмоннавоз ин тоҷикай. мисол тоҷикистон биштай мардумша мардуми хубай. не ки бахилида перви очиратай пасани якдигардан перви очиратай. агар ҳамин фелтона партоин ба худо қасам ман мегӯм ки ай ҳама давлати пешрафтарин ин тоҷикистони химон мешавад. илтимос мисол гапи дурӯғ якдигарро пас заданам бас кунем. тамом. Сорбон, шояд гапҳои шумо ҷо дошта бошад, вале ман дар ҳамун наворҳои шумо аҳамият додам. қариб 90% шуморо раҳмату офарину аҳсану ба ҳафтпӯштатон раҳмат мегӯянд. кам касон шуморо даштном мекунанд ё ин ки гапи қабеҳ мегӯям. чаро шумо назари худро дар умум гуфтед, яъне ки тавонистед аз ҷониби нафароне ки дар ҳақиқат душман дорану мардум онҳоро бад мебинанд, шумо дар умум аз онҳо пуштибонӣ карда истодаед. шуморо таъриф мекунанд хайтерҳо. мисол таъриф мекунанд. ман дидам одаме ки дар комментария маро ҳақорат мекунад, пеш мебинам пеш медава акай Сорбон чи хеле бе сурат бигирем. ман гана дидам ам одама суратшам дидам заметка кардам. яна муд ами мозги ма ба қатели бӯсаша ба хидш мекаша ва аму як кора ба хидш запис мекунад то чанд сол места ки ман фикр мекунам мозги ма муқобақатай ки ман як сурата дагим профилда навистага ки модарта фалон кунам. яки ман аму одама ай пеши дагим дагим даги ки ака бия сурат бигирам ам хулси шадити хеле пасиш бардан. яъне одамои дуруяро шумо дӯст намедоред? тамоман.
сорбонҷон пандҳои шуморо тамошобини мо аз мулки ғариб бисёр ҳам ёд кардан дӯст доштан. Метавонед дар пасви ғарибон як пандномаи дили худро гап занед? дураи ватанам оча тира ёд кунам, бар умри гузаштаи худ фарёд кунам. умрам бигузашт оча дар беватанӣ, оюм ба ватан дилаки тира шод кунам. мегум расидам бар ватан, бинен мардам очаам нест, ҳавои зиндагонӣ бар сарам нест. намедонам чӣ тавр созам ҳаётам, ки баъди рафтанаш бовар кун ҳуш дар сарам нест. ташаккур. сорбон зиндагии худро тағйир додаед ё ки ҳамон як зиндагии оддӣ доред? яъне ки зиндагии мо ҳама вақт оддия ка. пас аз он ки дар интернет ном баровардед, соҳиби чиво гаштед? соҳиби чӣ гаштам? соҳиби ҳурмат. танҳо ҳурмату эҳтиром. бале. ва шояд ин муваффақият барои шумо аз миллионҳо пулу сарвату дороӣ болост. бале. ман ташаккур. фикр мекунам дорандатарин одами рӯи дунёям, ки тани сиҳат дорам, ақли расо дорам. падару модарам дар бармай ҳарчанд ки беморам бошанд. фарзанди падар дорам, апаву хоҳар дорам. фикр мекунам бойтарин одами рӯи дунё маям. мисол чӣ дар кор ки ина баган та даки мо зата 20 миллион метам, яке рустам 20 миллион баган дата метам, даки пага ҷон та мегирам, та 20 миллион қабул мекунӣ ки ҷон. албатта ки ҷон ширин. тара баган ки 20 миллион метам, даки пага падару модар та ята мегирам 20 миллион интихоб мекунӣ падару модара. онҳо шахси ноёбанд, пул ёфт мешавад. тара баган 20 миллион метам, даки дар оянда фарзанди солим наметам, фарзанди маъюб метам, та 20 миллион мегири фарзанди падар фарзанда. албатта ки бадбахт шудан намехоҳам, фарзандро интихоб кунам. барои ҳам қадар бойтарин одами рӯи дунё маям. ташаккур. аҳсан мегӯем сорбонҷон. дар ҳоле ки мо сорбонро даъват кардем, ончунон ҳоле ба худ наомадааст, чихе гуинае ки худаш холи шуда буд. сорбонҷон, аз ин зиёд бо саволҳои худ намехоҳем ки хотири шуморо нороҳат кунем, озорем. чанд рӯз пеш дар саҳифаи инстаграми шумо шоҳид гаштем ки як нафар ҷавонро шумо баровардед ва гуфтед ки бародари ман аст ва дар Москав дар як чемпионат ғолибиятро ба даст овардааст. аз оилаи шумо фаҳмида будем ки репер доред, блогер доред ва варзишгар ҳам шунида хурсанд шудем. ин асос дорад ки он хешу наздики шумо буд? не мо 7 бачаем. хай шигр реперистам буд, ту боис дазал хайна блогерам шид. баъд и одаме ки мондамш радной акамай и дарам Тоҷикистон рости гап хизмати ватан меган, хизмати ватан мударафт. касе ки мегарда мега ки хизмат азобай ай хизмат мегреза, ба худо кори хато мекунам. ман мегум акай ма рафт хизмат кард, харобат бузбала шид, батана тушид, нонёв шид, бақувват шид, солим шид. 20 сол бра машка, 2 сол бра хизмат кард. 2 соли хизмат ҷавоби 20 соли машқа мета. хулоса беҳад ҳам бақувват мешавӣ, ҳам зиндагифаҳм ҳама тарафа мешавӣ. ва баъди ай хизмат биромад далнеш уже машқа дӯст дошт. рафт машқ кард. баъдан оз дар Россия мусобиқа ина бойша зад, профессионали бой буд. ма боварӣ дорам ки бои Тоҷикистон ба наздикӣ иншоаллоҳ як чемпион дига мебироя. Қурбонҷон, боварӣ дорам ки бо чемпиона ранги хайна бигем ма номбардори оила мешава ки дар ҳама ҷо ай пишти ты падарам модарам раҳмат мешунава. иншоаллоҳ умеду орзу ҳавас дорам ки чемпион мешава каймо. сорбон, аудиторияи мо зиёд шуморо дӯст медоранд ва суҳбатҳои шумо дербоз дар ҳамин канали мо намерафт ва аз ҳамин чиз мардум моро хоҳиш карданд ки шуморо ба барнома даъват кунем ва ҳамин ҳодисае ки чанд рӯз пеш гузашт сабаб шуд ки мо шуморо пайдо кардем ва аз минбар ҳақиқатро гуфтед. аҳсан мегӯем. вале ба мардуми мо ки зиёд шуморо дӯст медоранд, саҳифаи шуморо ҳар рӯз абнавид карда чизҳои нави шуморо меҷӯянд, чӣ гуфтан мехоҳед? гуфтанем ки бародари азизи ма ба наздикӣ иншоаллоҳ ки пешравии хуб мешава, ба наздикӣ намекунем пагаи рӯзҳои дига сар кунем. хеле буд ки пешравирам набуд ва сис буд пешрави марам. ай сабаби гуфта будмоч хеле аммо кори ҳаром гузарондимаш, ба тинҷӣ рафт, тинҷ гузарондимаш ва
победитель хай ай Москва ай Россия буд, намедонам кадом шаҳриш дига хуб спортшам накардам, мазам хуб набуд, сарм бастаги буд ужеска гузарондумш. Хай ошачава амурам бабахшем ва бахши аҳаматон напирсам ки ман ҳамин кора кардам ва ислоҳ шудам, хатогиро худам фаҳмидам ки мисол ҳамин чиз дар мусалмон намегӯяд. Ва чӣ гуфтанем, чӣ хеле ки ман фарзандои падарам дӯст медорам, кадомет ки маро ҳармат мекунед, дастгирӣ мекунед, аммо шуморо бигзору ки ранги оилаи худам дӯстон медорам ва дӯстон медорам ранги оилаи худам. Чӣ бигум бо? ба ҳар гуна овозаҳо бовар накунед. Ман зиндаам 100%. Кадомеро мурдаи бироран ойрӯи кайфият хай ки як чизайда. бале Ман баъзан одаморо аҳамият метам барои лайк, коммент, подписатсия гурӯҳ барам шава. Модари хичон хати падаршон вола бобулон мурда мебирорам. Барои ки мара сахт расида мега бояд ман гапа намегуфтам, не ки мегум. Барои лайк, коммент, подписатсия ва мисол аудитория авлодшона мурда мебирорам. Накунед, ин кора хуб нест. Мара дар авро мебинай хел одам ва ту зиндаи, зиндаи ман намурдам. Ёки як занак рӯз не ки ман як занак дар гапи зур зад. Ба худо қасам мехӯрам, дар дидакам гуфт бачам 1 минутро мумкине? Гуфтам чӣ ҷон гап занем? Гуфтам блогер нести? Гуфтам гуфт бар падари бесоҳибон налад. Гуфт чӣ ба тара мурда бировардам? Худо гуфт падар модар фарзанди худаш губон бира. Ба номи Аллоҳ ҳамин гапа гуфтагӣ омада. Ки падар модар фарзанди худ Худованд гуфт реально бумбира. Хеле ба дурӯғ ба хеле фанд фреб не. Фарзанди як модар мурда набурд. шояд сахт хавотир шуда бошанд озам. Хай ки ҳастанд одамое ки мара бисёр калонсоз тамошо мекунам, барои модар гап мезанам. Зиқ шудагиянд. бале шумо аллакай фарзанди кулли мардуми тоҷик ҳастед. яке шуморо бародар, дигаре фарзанд ва савомин бошад бародари наздики худ, дӯсти наздики худ медонад. чунки шумо бо пандҳои бисёр ҳам доғи рӯз метавонед ки мардумро хурсанд созед. мо таманно мекунем ки шумо бо анҳамаи эҷодҳои тозаи худ боз мардумро хубтару беҳтар хурсанд созед. ҳамин хел не? Насиб. тамошобинони азиз, ин буд барномаи чеҳраи Инстаграм. меҳмони барномаи мо буданд Сорбон, яъне Сорбони таҷ. тансияту хотирҷам мемонед. Хай. Зинда ва сарбаланд бошед.